ассалому алайкум, бинандаҳои азизи гиромӣ, барномаи ахбор аст аз телевизиони Тоҷикистон. ба муносибати аз нав интихоб гардидан ба маснади олии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба унвони асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз сарони давлатҳо ва ҳукуматҳои кишварҳои хориҷӣ, роҳбарони созмонҳои байналмилаливу минтақавӣ, инчунин ходимони намоёни давлативу ҷамъиятӣ номаҳои табрикотӣ ворид мегарданд. дар табрикномаи сарвазири Япония Суга Йосихиде чунин омадааст: ҷаноби олӣ, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, иҷозат диҳед шуморо ба муносибати аз нав интихоб шуданатон ба мансаби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон самимона табрик намоям. аз лаҳзаи ба истиқлолият расидани Тоҷикистон, Япония пайваста бо кишвари шумо ба нафъи рушди он ва суботи минтақавӣ ҳамкорӣ мекунад. бо дар назар доштани он ки соли 2022 ба барқарории муносибатҳои дипломатӣ байни Япония ва Тоҷикистон 30 сол пур мешавад, ман ният дорам ки дар якҷоягӣ бо шумо ҷаноби олӣ тамоми имкониятро ҷиҳати таҳкими муносиботи дӯстонаи байни кишварҳоямон аз ҷумла тавассути ҳамкорӣ дар чаҳорчӯбаи муколамаи Осиёи Марказии Япония мавриди истифода қарор диҳам. эътиқод бар он дорам ки ҳамкорӣ бо шумо бо дар назардошти таҷрибаи ғании шумо ва таҳқиқ ва тавсеяи минбаъдаи шарикамон мусоидат хоҳад кард. ба шумо саломатии бардавом ва ба мардуми Тоҷикистон шукуфоӣ орзу менамоям. сарвазири ҷумҳурии исломии Покистон Имрон Хон чунин номаи шодбошӣ ирсол намудааст: ҷаноби олӣ, хушҳолам аз номи мардум ва ҳукумати Покистон ва аз номи худам табрикоти самимиро ба муносибати интихоби муҷаддади шумо ба мақоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон расонам. идомаи раёсати ҷумҳурӣ ҷаноби олӣ инъикосгари эътимоди баланд ва боварии комили мардуми Тоҷикистон мебошад. Покистон ва Тоҷикистон робитаҳои бародарона доранд ки дар таъхир ва фарҳанги муштараки мо ҳамчунин дар робитаҳои тамаддунии мо реша давондааст. мо сидқан мехоҳем ки миқёси ҳамкориро бо Тоҷикистон боз ҳам амиқ дошта густариши бештар ёбад. бо истифода аз фурсати муносиб мехостам аз самими қалб аз ҷаноби олӣ ҷиҳати ташриф ба Покистон даъват биёварам. мардуми Покистон бесаброна мунтазири истиқболи шумо дар наздиктарин фурсат мебошанд. ба ҷаноби олӣ саломатии бардавому дар фаъолияти ояндаатон муваффақият ва ба мардуми Тоҷикистон пешрафту шукуфоӣ хоҳонам. фурсатро ҷиҳати изҳори ғояти эҳтиром ғанимат медонам. президенти ҷумҳурии Латвия Эгилс Левис дар барқияи шодбошии худ зикр менамояд: ҷаноби олӣ, табрикоти ин ҷонибро аз номи мардуми Латвия ба муносибати аз нав интихоб шуданатон ба ҳайси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон қабул фармоед. ман ба шумо дар идомаи масъулияти баландатон ҷиҳати таъмини субут ва рушди иқтисодиёти кишваратон муваффақият хоҳонам. умедворам муносибатҳои дуҷониба миёни Латвия ва Тоҷикистон минбаъд низ дар соҳаҳои гуногуни манфиати тарафайн аз ҷумла муколамаи сиёсӣ, ҳамкориҳои иқтисодӣ ва маориф рушд хоҳанд ёфт. ман инчунин интизори ҳамкориҳои пурсамар дар доираи муколамаи Иттиҳоди Аврупо, Созмони Милали Муттаҳид ва дигар чаҳорчӯби ҳамкориҳои бисёрҷониба мебошам. лутфан ҷаноби олӣ эҳтироми фоиқаи маро бипазиред. президенти ҷумҳурии Молдова Игор Додон дар номаи шодбошии худ ба унвони президенти Тоҷикистон чунин менигорад: муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон,
ба муносибати пирӯзиатон дар интихоботи президентӣ аз номи мардуми Молдова ва шахсан аз номи худам беҳтарин табрикоту таманниёти самимӣ ва дар фаъолияти пурмасъулиятатон бар нафъи ҷумҳурии Тоҷикистон муваффақиятҳои ҷадидро иброз менамоям. бо интихоб карданатон ба маснади олии давлатӣ мардуми тоҷик ба шумо боварӣ баланд изҳор намуда роҳи шуморо дар рушди сиёсӣ ва иҷтимоию иқтисодии кишвар ба таври васеъ дастгирӣ кард. мӯътақидам ки ҳамкориҳои самарабахши байни Молдова ва Тоҷикистон ки бар дӯстиву ҳамдигарфаҳмӣ асос ёфтаанд минбаъд ҳам дар соҳаҳои гуногун муваффақона густариш хоҳанд ёфт. бо истифода аз ин имконияти фараҳбахш ба шумо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон саломатии бардавом, комёбӣ ва дастовардиву пирӯзиҳои нав орзу намуда хоҳишмандам пазироии эҳтиромоти амиқи маро қабул намоед. дар табрику таҳнияти дабири кулли созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ Станислав Зас чунин омадааст: муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ба муносибати интихоб шуданатон ба ҳайси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон самимонатарин ва гармтарин табрикотро бипазиред. дар пасмани пирӯзии мутақобилан обрӯи шумо ки дар натиҷаи фаъолияти бисёрсолаатон чун сарвари Тоҷикистон ба даст овардаед, ҳамчунин истеъдоди пешвои бомарому фаъол аён мегардад. дар кишварҳои аъзои созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ба дастовардҳои рӯзафзуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар роҳи бунёди ҷомеаи муосири шаҳрвандӣ дар такя ба анъанаҳои миллӣ, боварӣ ва дастгирии мардуми тоҷик, инчунин ба муваффақиятҳои он дар рушди иҷтимоиву иқтисодӣ ва бунёди заминаи мудофиавӣ бо таваҷҷӯҳи зиёд менигаранд. ҷумҳурии Тоҷикистон сиёсати сулҳпарваронаи хориҷиро татбиқ намуда дар арсаи байналмилалӣ аз обрӯву сазовор бархурдор мебошад. кишвари шумо дар сафи аввали мубориза бо мавҷӯи таҳдиду хатарҳои муосир қарор дошта ба фаъолиятҳои дастаҷамъонаи давлатҳои аъзои созмони амнияти дастаҷамъӣ ҷиҳати таҳким бахшидани амният дар минтақаи Осиёи марказӣ саҳми калон мегузорад. ба шумо ҷаноби олӣ аз самими қалб саломатии қавӣ ва дар фаъолиятатон дар маснади олии давлатӣ муваффақиятҳои нав орзу менамоям. вуруди барқияҳои шодбошӣ ба унвони пешвои миллат идома дорад. дар бораи кушодашавии ҷаласаи якҷояи сеюми Маҷлиси миллӣ ва Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати шашум. ҷаласаи якҷояи сеюми Маҷлиси миллӣ ва Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати шашум 30 октябри соли 2020 соати 9 дар маҷлисгоҳи Маҷлиси олии Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад. бинандаҳои гиромӣ, барномаи ахборро идома медиҳем. барои эмин мондан аз сироятёбии бемории COVID-19 риояи қоидаҳои гигиенаи шахсӣ ва иҷрои тавсияи мутахассисон муҳим аст. шаҳрвандон бояд дар нақлиёти ҷамъиятӣ ва мавзеъҳои серода масофаи иҷтимоиро риоя намуда тибқи талаботи мавҷуда амал намоянд. гузориши Маҳмадалӣ Сафар. тадбирҳои беҳдоштӣ аз ҷумла риояи гигиенаи шахсӣ асоси эмин мондан аз бемориҳои сироятӣ аст ки дар ин сан бояд ҳар як нафар диққати аввалиндараҷа зоҳир намояд. ба андешаи мутахассисони соҳаи тандурустӣ ин тадбирҳо пеш аз ҳама бо мақсади пешгирӣ аз бемории COVID-19 ки ин шабу рӯз тамоми ҷомеаи ҷаҳониро фаро гирифтааст амалӣ карда мешавад. нисбати худ хело ғамхор бошед, нисбати оилаатон, нисбати хештаборатон, нисбати кӯдаконатон. ҳама он ин як беморӣ мебошад ки аз шумо хеле вобастагӣ зиёд дорад. яъне шумо хеле хуб мешуд ки камтар ба меҳмонӣ мерафтед, камтар бо хештаборҳо раву биё доштед, дар кӯчаҳо ё дар магазинҳо беҳудаю баҳуда дар бозорҳо гаштанро кам мекардед. бидуни ягон зарурат агар намебарондед хеле хуб мешуд. мебинед ки нақлиёти ҷамъие ки аз одам пур аст, ҷои нишаст нест, боз мехоҳанд ки 5-6 та одам дар он ҷо ҷой гиранд. хеле хуб мешуд ки мо риоя мекардем дар нақлиёти нишаст чанд нафаре ки бошад он ҷо мешистанд хеле хуб мебуд. дар ҳама ташкилоту муассисаҳо, нуқтаҳои серодан, бозору марказҳои савдо, нақлиёти ҷамъиятӣ ва марказҳои хизматрасонӣ шаҳрвандон бояд аз эҳтиёткор гирифта бидуни зарурат рафтуомадро кам кунанд. мо бояд камтар дар кӯчаҳо гардем. агар ягон харидкунӣ ягон ҷо рафтем дар бозору дар мағозаҳо бояд ки аз якдигар дур истем,
ба тозагӣ риоя карданд дар кор. ҳавои тозаро фақат тез иваз карда истодан дар кор. беҳуда дар ҳар ҷо ҷамъ шуда гаштан мумкин нест. тибқи тавсияи мутахассисон, шаҳрвандон ба хотири ҳифзу ҳимояи наздикону пайвандон ва атрофиён аз бемории сироятии COVID-19 эҳтиёткор бошанд ва беш аз ҳар вақти дигар дар маҳалли кор ва шароити хона бо назардошти муқаррароти пешбинишуда амал намоянд. ҳамон тавре ки маълум аст, бемории сироятии COVID-19 аксарияти кулли кишварҳои ҷаҳонро фаро гирифта, аз хуруҷу гирифторшавии он садҳо нафар ба ҳалокат мерасанд. ивазнамои таҷҳизоти фарсуда ба таҷҳизоти наву пуриқтидор ва дигар тадбирҳои таъмирӣ аз ҷониби кормандони шабакаҳои барқи марказӣ идома дорад. тадбири мазкур имкон медиҳад ки сарборӣ дар трансформаторҳо дар фасли зимистон кам гардида, ҳолатҳои садамавӣ ба маротиб коҳиш дода шавад ва сокинон бемамнуният аз барқ истифода намоянд. гузориши Бобокалон Аминзода. барои дар сатҳи зарурӣ омодагӣ гирифтан ба давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2020-2021 масъулони шабакаҳои барқи марказӣ тадбирҳои саривақтиро амалӣ менамоянд. зеристгоҳи барқии Регар 500 як қисмати шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ва тавассути хати барқии 500 киловолтии 517 шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғдро бо нерӯи барқ таъмин менамояд. дар зеристгоҳи барқии Регар 500 ки се гурӯҳ автотрансформаторҳои қудратӣ ки тавонии ҳар яки он 804 мегаволт ампер буда, барои паст намудани шиддати 500 киловолт бо шиддати 220 ба 35 паст менамояд. пурра аз таъмири ҷорӣ гузаронида шуда, ду гурӯҳи он дар ҳолати корӣ қарор дошта, як гурӯҳи он дар ҳолати эҳтиётӣ мебошад. трансформаторҳои дохили он марҳила ба марҳила иваз карда шуданду айни замон дар шароити хуби корӣ қарор доранд. ҳамчунин дар бинои идоракунии нуқтаи умумии зеристгоҳ корҳои таъмирӣ идома дорад. дар зеристгоҳи барқи Регар 500 тибқи нақша чорабиниҳо барои гузарондани тирамоҳу зимистони соли 2020 ва зимистони 2021 таҷҳизотҳои барқии 500 235 киловолт аз таъмири ҷорӣ ва асосӣ гузаронида шуда, айни замон дар ҳолати корӣ қарор доранд. ҳамзамон дар доираи тадбирҳои ободонии созандагӣ бахшида ба 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ташаббуси масъулини ширкати саҳмии холдингии барқи тоҷик бинои шабакаҳои барқи марказӣ ки ба таъмир ниёз дошт, дохил ва қисми берунии бино пурра таъмир карда шуда, корҳои ободонӣ идома дорад. бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мо иқдом гирифтем ки бинои маъмуриро ба пуррагӣ аз таъмири асосӣ барорем. ҳоло бошад мо бинои боми маъмурӣ ва дохили биноро ба пуррагӣ аз таъмир бароварда шуд. ҳоло бошад беруни бино корҳои сохтмонӣ дар рангбор намудани деворҳои беруни атрофи бино идома дорад. дар оянда нақшот дорад ки корхонаҳое ки дар шабакаҳои барқи марказӣ, яъне ки шабакаҳои барқи ноҳияҳои тобе дохил мешавад, биноҳои онро мо иқдом дорем ки дар оянда аз таъмири асосӣ бароварем. ивазнамои таҷҳизоти фарсуда бо таҷҳизотҳои наву пуриқтидор дар зеристгоҳҳо идома дошта, талош ба харҷ дода мешавад, то дар фазли зимистон сокинон мунтазам бо барқ таъмин бошанд. Бобокалон Аминзода, мақсади мақсад, ахбор. идомаи ахбор. дар даври якуми озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст зиёда аз 120 000 нафар иштирок намуда, 15 182 нафар ба даври дуюм рохат гирифтанд. имрӯзҳо даври сеюми озмун дар сатҳи баланд идома дорад. гузориши Муҳаммад Муминзода ва Аҳлиддини Карим. соли равон дар даври якуми озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст зиёда аз 126 000 нафар иштирок намуда, 15 182 нафар ба даври дуюм рохат ёфтанд. این سال یعنی سال 2020 با امر پرزیدنت جمهوری توجیکستان نظامنامه آزمون جمهوری فروغ سوبی دانایی کتاب است از نو تجدید نظر کرده شد و در برای برگزاری آزمون مبلغ بسیار خوبی را هم زیاده از 1,600,000 سامانی جدا کرده شد که برای بهترین نامیناسیون ها برای بهترین اشتراکچیان داده می شود. حتی مطابق نظامنامه که به توصیف رسید از جانب مقامات محلی شهر نوی‌ها از جانب سرپرستان علاقه در دو دور برگزاری آزمون بهترین ها صاحب جایزه ها هم شدند. در دورهای دوم آزمون که هیئت کمیسیه مسئولان آنها از جانب
حکومت جمهوری تاجیکستان از جانب مقامات‌های محلی شهر نوحیه وقتی که آنها را جدا کرده میشوند و با آنها بهترین شخصیت‌ها، شاعران، نویسندگان، اهل قلم و بهترین عالمان ساحه فن‌های جمعیتی گوناگونی جلب کرده شده ایستادند و تا امروز کم هست که مردم یک شکایتی به بار بیاورد، چون که در وقتی که آزمون‌ها برگزار کرده میشوند از جانب اهل کمیسیه اونهایی که در آزمون اشتراک میکنند قانع کرده میشوند. تفاوت آزمون سال روان از آزمون قبلی در آن است که امسال در آزمون یک نامیناسیای دیگر یعنی شاعری لوا گردیده، همزمان در آزمون سن و سال اشتراکچیان معین گردیده است. به غالبان آزمون جایزه ها از روی 4 گروه و 5 نامیناسیای مقرر کرده به آنها جایزه های پولی جدا کرده شده است. جهت شفاف و در سطح بلند دایر نمودن آزمون فروغ صبح دانایی کتاب است از حساب دانشمندان و آموزگاران با تجربه کمیسیای مخصوص تشکیل گردیده است. محمد مومیزاده، اهل‌دین کریم و عبیدالله سیوالی برای برنامه اطلاعاتی اخبار. در ناحیه فرخور برای دستگیری و هوسمندی نورسان لایقتمند و تشکل هنر و استعداد آنها در فیلیال رقم 61 بانک دولتی امانتگذاری تاجیکستان امانت بانک و یک چند نفر نورسان صاحب استعداد دفترچه پسنداز تقدیم کرده شد. ادامه موضوع در گزارش سید جعفری محمدعلی و خورشید نادرخان. برای گذاشتن پسنداز بانکی به این نورسان صاحب استعداد و معین نمودن سطح دانش و جهانبینی آنها نسبت به کار و خدمترسانی بانکی، تدبیر مذکور بخشیده به روز بین المللی پسنداز که به آخر ماه اکتبر راست می آید در اساس نقشه چرابینی ریاست بانک دولتی امانتگذاری تاجیکستان امانت بانک صورت گرفته. در این دایره برای بلند برداشتن معرفت مالیوی، درک ماهیت پسنداز در اعتمادناکی مبلغ‌ها و درآمد، اینچنین سهمگذاری در رشد اقتصادیات کشور از جانب فیلیال رقم 61 امانت بانک در مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه آزمون و چارابینی‌ها آموزشی گذرانیده شده. در ادامه این تدبیر بهترین‌ها معین و قدرشناسی کرده شدند. در جریان این چارابینی کسب آموزان مرکزهای آموزشی نیز شرکت ورزیده متخصصان صاحب آنها اید به ماهیت پسنداز، نوع‌های پسنداز بانکی و راه‌های به طور موثر برخوردار شدن از خدمترسانی بانکی معلومات داده تاکید داشتند که در کشورهای اروپا 82% مبلغ بانک در صورت حساب و تنها 18% آن پول نقد است. بخشیده به روز بین المللی پسنداز برای شناسایی با شرایط، طرز کار و خدمترسانی و هوسمندی ساکنان و مشتریان در برابر چارابینی‌ها آموزشی همزمان تحت عنوان دیرم بازی تشکیل کرده شد و در میان 150 نفر اشتراکچیان امینه نعیم و صاحب تحفه اساسی این بازی گردید. هدف از این تدبیر تشکل دانش مالیوی ساکنان بخصوص نورسان و جوانان در سمت آینده استفاده از خدمترسانی‌های بانکی ارزیابی گردیده مسئولین اقدام گرفتند که من بعد نیز چنین چارابینی‌ها را دایر نمایند. در شهر خوجند مسابقه جمهوریوی اوید به کاراته دو برگزار گردید. در این چارابینی ورزشی جمهوریوی بیش از 400 نفر یکهربچیان برای دریافت جایزه مسابقه بین هم رقابت نمودند. گزارش رحمت‌چای عابد. در قصر ورزشی شهر خوجند مسابقه جمهوریوی اوید به کاراته دو دایر شد. در مراسم رسمی افتتاح این چارابینی 400 نفر یکهربچیان از بسیار شهرهای مملکت اشتراک کردند. در این مراسم پرشکوه مسئولین کمیته کار با جوانان ورزشی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان، ولایت سوخت و فدراسیون کاراته دوی مملکت از دستاوردهای این بخش ورزش یادآور شده افزودند که این بخش ورزش سال به سال در مملکت رشد یافته یکهربچیان بیشتر می‌گردند. تاکید گردید که نوبسته به سن و سال در کشور ما ساکنان سن و سالشان گوناگون، کودکان و نورسان، جوانان و حتی بزرگسالان توجه ظاهر می‌کنند. پس از بازی‌های المپیک 2016 که در برزیل برگزار گردید، در آنجا این نمود کاراته دو همچون نمود المپیک اعتراف گردید که باعث رشد یافتن این نمود ورزش باعث گردید و پس از این با این نمود ورزش خیلی بسیارتر ورزشگران شامل گردیدند که این حال ما پای میبریم که تنها در همین منطقه این حال 431 اشتراکچی اشتراک میکنند. وقتی که کودک ورزش که آواره میشد از راهی بد میگردد، کارهای بیهوده به دست نمیزند. من خرسندم که فرزندم همین نمود ورزش به آوردم. مسابقه طی 3 روز در سطح بلند تشکیلی در نمودهای کاتا، کمیته، نمودهای انفرادی و
дастави идома ёфта варзишгарон барои мақомҳои ифтихорӣ сабқат намуданд. من چمپیونی یکچند کرته جمهوری تاجیکستان آید به کرته دا می باشم و امروز در این مسابقه هم اشتراک کرده جای اول را اشغال نمودم و من همه کودکان و نورسان را به ورزش دعوت میکنم زیرا که ورزش گروی سلامتی است. доварони мусобиқа дар байни варзишгарони ҳама сину сол дар намудҳои ката кумитаи инфиродӣ ва даставӣ ғолибонро муайян намуданд. дар ҳисоби миддаставӣ аз рӯи дарёфти медалҳо каратешони вилояти Истухт ба зинаи аввал баромаданд. мақоми дуввумро бошад варзишгарони шаҳрҳои тоби марказ комёб шуданд. ҷои сеюм насиби варзишгарони шаҳри душанбе гардид. ба ғолибон ва ҷоизадорони мусобиқа тӯҳфаҳои таъсискардаи кумитаи кор бо ҷӯёни варзиши наздикумаи ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳукумати вилояти Истухт ва федератсияи каратеи дои мамлакат тақдим гардид. бинандаҳои гиромӣ, бо расидани иттилои тоза шуморо дар нашрҳои минбаъдаи ахбор ошно хоҳем кард. саломат бошед.